Хуб, дӯстони гиромӣ, тавре ман ба шумо гуфтам, ҳоло дар шаҳри Истанбул қарор дорем ва махсус мо ба ин ҷо омадем, ки бо Кова Тилавпур, яке аз коршиносон ва ё худ миёнравҳои футболи Тоҷикистон, суҳбате дошта бошем. Албатта, мо ба нақша гирифтем, ки дар варзишгоҳи Бешикташи Туркия, ин ҷо дар ҳамон варзишгоҳ ин суҳбатро доир мекунем, аммо ин тавр нашуд, иҷозат нашуд ва мо хостем ба таври дигар ин суҳбатро пешниҳод кунем ва ба киштие нишастем, то ду нафар киштинишастагон бо ҳам як суҳбати гармӣ дошта бошем. Пеш аз ҳама мехостам, ки аз шумо бипурсам, ки корҳои шумо чӣ гуна аст ва ҳоло ба чӣ коре машғул ҳастед ва сипас шумо чун ба футболбозони Тоҷикистон машғулиятҳои зиёд дореду онҳоро ба ҳар куҷо мефиристодед, дар ин бора сухан мегуфтед. Ба назарам, алон футболи тоҷик рӯ ба рушд аст. Варзишгоҳҳои ҷадид, футболи мураббиёни ҷадид ба тимҳои Тоҷикистон даъват мешаванд. Умедвор ҳастам, ки дар солҳои наздик Тоҷикистон ва тимҳои Тоҷикистон ба як рӯ ба пешбурдӣ диҳад ва бозиҳои хубро нишон диҳад ва натиҷаҳои хубро ба даст оварад. Чаро шумо бештар футболбозони моро ба он дастаҳое мефиристед, ки дараҷаашон пасттар аст, баландтар нест? Худи шумо ку муқобили ин чизҳо ҳастед? Хуб, бубинед, дараҷаи футболе, ки он талаб мекунад, ва футболбозоне, ки ба он кишварҳо мераванд, он сатҳро, яъне, қарор мегирад. Футболбозе, ки чӣ қадар маҳораташ хуб бошад, сатҳаш боло бошад, мешавад ба кишварҳои дигар, яъне, пешниҳод кард. Вале он кишварҳое, ки мо ба кишварҳои Осиёи Ғарбӣ бештар футболбозони тоҷикро ҷалб кардем, аз ҷиҳати молиявӣ ва аз ҷиҳати сатҳаш рӯ ба беҳбуд аст, рӯ ба пешрафт аст ва аз ин ҷиҳат мо футболбозони тоҷикро, ки синнашон ҳам бузург аст, мо ба он кишварҳо пешниҳод мекунам. Ба ҳар нав барои онҳо ҳам ин манфиат дорад. Бале, албатта, барои зиндагиашон, барои худашон, чун бештари футболбозои тоҷикое, ки ба кишварҳои Осиёи Ғарбӣ пешниҳод кардам, синношон бузург аст, аз 30 боло аст, ки масалан баъд аз 4-5 сол онҳо футболро ба итмом мерасонанд. Имрӯз кадом бозингари мо аз ҳама беҳтарин аст, ки шумо бо ӯ кор мекунед? Ман аз ба ғайр аз футболбозони тоҷик бо футболбозони кишварҳои дигар бештар кор мекунам ва бештар ман талош мекунам, ки барои футболи тоҷик, барои футболбозони тоҷик як кӯмаки худро расонда бошам. Ва дар футболбозони тоҷике, ки мо ба кишварҳои дигар пешниҳод кардем, бозикунои хуб буданд, ки мо аз он бозикунҳо гулчин кардем. Ва ба назарам, ҳамаи он бозикуное, ки дар кишварҳои хориҷ бозӣ мекунанд, бозикунои, яъне, беҳтарини Тоҷикистон ҳастанд. Ва фикр кунам, ҳоли ҳозир футболбози беҳтарин, яке аз футболбозони беҳтарин дар Тоҷикистон Эҳсони Панҷшанбе аст. Қаблан Эҳсони Панҷшанбе бо тими Навбаҳори Ӯзбекистон 3 сол қарордод дошт ва як тими Эрон дусе соли қаблӣ ҳам дусе тими кишварҳои Аврупо ва Осиё барои Эҳсон таваҷҷӯҳ карда буданд. Ва мо имсол ба қарор омадем, ки Эҳсонро ба тими Зӯбоҳани Ҷумҳурии Исломии Эрон, яъне, интиқол диҳем ва он ҷо як сол қарордод ба имзо расонд. Кова, шумо бигӯед, ки агар футболбозе, ки шумо миёнрав ҳастеду ба як даста овардед, аммо ин бозингар дар ҳайати эҳтиётӣ менишинад, худро чӣ гуна ҳис мекунед? Албатта, чун ҳар бозикуне, ки ман бо онҳо кор мекунам, шабеҳи бародарам аст, бародари бузургам аст, бародари кӯчакам аст. Ва манам хеле нороҳат мешавам, ки онҳо вақте дар ҳайати захиравӣ мешинанд, бозӣ намекунанд, чун вақте бозӣ намекунанд, барои тими миллӣ ҳам зарар дорад, чун таҷриба, яъне, камӣ мекунад ва барои бозии баъдии тими миллӣ каме мушкил мешавад. Ва мо талош мекунем, ки бештар бозикунон дар ҳайати асосӣ бозӣ кунанд. Ва ин чиз аз дасти ману каси дигаре нест ва ман мураббиро ё бошгоҳро наметавонам маҷбур кунам, ки ино яъне ба бозӣ гузор, ба бозӣ нагузор, чун ин кори ман нест. Кори ман фақат пешниҳод кардани бозикун аст ва он бозикунеро, ки мо барои бошгоҳ пешниҳод мекунем, як чизи чи аст, рекламавӣ аст, ки мо он бозикунро реклама мекунем, ки сатҳаш читур аст, читур метавонад бозӣ кунад. Ва он баъд аз худи бозикун вобаста аст, ки чӣ кор метавонад бикунад барои тим, барои он бошгоҳе, ки қарордод ба имзо расондааст. Ин ба манфиати ҳам футболбоз нест, ҳам ба манфиати шумо нест, ба назарам. Ҳунаршон, масалан, кам шояд кам шавад, вале вақте ки бозикун дар бозӣ иштирок намекунад, таҷриба намегирад. Барои ҳар бозикун таҷриба лозим аст, практик мегӯянд, яъне лозим аст, ки бозикун бояд ҳар ҳафта як бор, ду бор бозӣ карда истад. Бозӣ аз тамрин тафовут дорад. Чаро чунин корҳо рух медиҳанд? Оё дар дастаҳое, ки футболбозон шумо мефиристед, онҳо аз ҷониби футболбозони дигаре, ки дар ин даста ҳастанд, осеб намегиранд ё ки осеб расонида намешавад? Албатта, ҳар бошгоҳ, масалан, футболистҳо, ҳар кас намехоҳад як нафари дигар биёяд, ҷои онҳо холӣ кунад. Ҳар кас барои зиндагии худаш, барои футболи худаш, барои фаъолияти варзишиаш талош мекунад. Ҳеҷ кас намехоҳад, ки як нафари дигар биёяд, ҷои онро бигирад. Барои он бояд мубориз бояд буд. Мубориз на ба он ки, масалан, даъво кунӣ, бо он футболист ҷанг кунӣ, мубориз дар майдон, дар тамрин. Имрӯз яке аз арзишмандтарин футболбозони Тоҷикистонро киро мебинед, ки аст? Арзишмандтарин футболбозони Тоҷикистон, фикр кунам, солҳои наздик зиёд мешавад, вале ҳоли ҳозир, яъне, футболбози арзишманд касеро гуфтан ғайриимкон аст, чун мо дусе бозикуни хуб дорем, ки сатҳи бозишон хеле хуб аст. Боз Шериддин Бобоев ҳам ҳоло дар як дастаи эронӣ ба фаъолият шурӯъ кард, ки миёнраваш боз шумо ҳастед. Аз инҳо шумо чиро умед доред? Бале, Шериддин Бобоев бо дастаи Мактарали Қазоқистон қарордод дошт ва бошгоҳи қазоқистонӣ ба мушкилии молиявӣ дучор шуд ва бештари бозикунҳои хориҷишонро аз даст дод ва натонист пардохт кунад. Мо ҳам ба тасмим гирифтем, ки Шериддинро ба як кишвари дигар интиқол диҳем ва бошгоҳи Санъати нефти Ободони кишвари Ҷумҳурии Исломии Эрон барои Шериддин таваҷҷӯҳ кард ва ман бо мураббишам дӯст будам ва мураббиш Шериддинро даъват кард. Соли дигар, кори шумо душвор нест? Ба назарам, ҳеҷ кор ба осонӣ ба даст намеояд, ба осонӣ пеш намеравад. Ҳар кор мушкилии худашро дорад, вале ман талош мекунам, ки барои беҳтар гаштани футбол, беҳтар гаштани футболи кишвар як саҳми худро гузошта бошам ва чӣ аз дастам ояд, барои футболи тоҷик мекунам. Аз футболбозони ҷавон киро мехоҳед, ки зери назари шумо бошад ё миёнарави ӯ бошед? Аз футболбозони тоҷик ман бештар ба дусе футболбозоне, ки дар тими навҷавонон ва ҷавонон бозӣ мекунанд, таваҷҷӯҳ мекунам. Ман рӯзе мешавад дусе бозиро тамошо мекунам ва бештари бозиҳоам барои тамошо ҳам меравам, агар дар Тоҷикистон набошад, кишварҳои дигар. Ман исми касеро аз Тоҷикистон алон гуфтан наметавонам, вале ман барои дусе нафари онҳо таваҷҷӯҳ зоҳир кардам. Хуб, қисме аз бозигарони ҷавони мо, аз ҷумла, бубинед, аз Алиҷони Айнӣ сар карда Абдуфаттоҳи Худойдодзода, шумо ҳамон қарордодҳое, ки онҳо бастанд, дар ин бора чӣ назар доред? Фикр мекунам, қарордодҳои хуб аст ва тимҳои хуби бо тимҳои хуб қарордод карданд. Умедворам, дар оянда як таҷрибаи хубро ба даст меоранд ва барои футболи тоҷик, барои тими миллии Тоҷикистон кӯмак мекунанд. Фикр кунам, алон барои онҳо вақт лозим аст, чун онҳо ҷавон ҳастанд, 18-19 сола ҳастанд ва барои пешрафт кардан хеле бояд заҳмат кашанд. Фикр кунам, баъд аз 1-2 сол онҳо маълум мешавад, ки натиҷаи он ба тимҳое, ки пайваст шуданд, чӣ натиҷа медиҳад. Чун сухан гуфтем, ба ғайр аз он ки шумо бо футболбозони Тоҷикистон кор мекунед, инчунин бо футболбозони дигар кишварҳо, ҳатто мураббиҳо ҳам кор мекунед. Дар ин бора ки гуфтем. Ман бештар бо футболбозони ба ғайр аз Тоҷикистон, бо футболбозони ҷумҳурии ба мо ҳамсояи Ӯзбекистон, Ҷумҳурии Исломии Эрон ва тими Русия, кишвари Русия, Украин ва кишварҳои дигар футболистҳо дорам ва онҳо дар тими миллӣ ҳам Ӯзбекистон ва Эрон бозӣ мекунанд. Онҳо, масалан, бештарашо ба кишварҳои Аврупо. ва бештаршро ба кишварҳои араб интиқол додаам. Чун ба ин ҷо ҳам нуқта назар кунем, ки футболисте ки масалан сатҳаш чӣ қадар баланд бошад, яъне таваҷҷӯҳ ба он зиёд мешавад ва тимҳо ба он бештар таваҷҷӯҳ мекунанд. Барои Истиқлоле, ки ҳар сол дар Лиги чемпионҳои Осиё бозӣ мекунад, шумо ягон бозигарро пешниҳод карда наметавонед, ки сатҳаш баландтар бошад? Албатта, ман чи аз дастам қаблан ки гуфтам, биёяд барои футболи тоҷик, махсусан барои тими яъне шӯҳратёри Истиқлол кӯмаки худро дареғ намедорам. Агар футболбозе, ки ман пешниҳод мекунам, барои тим, барои ситоди мураббиёни бошгоҳи Истиқлол яъне хушашон омад ва он футболбозе, ки яъне чӣ чизеро ки мехоҳад, бошгоҳ барои он муҳайё кунад, метавонем барои онҳо футболист пешниҳод кунем. Вале футболисте, ки сатҳаш хеле баланд аст, бештар онҳо мехоҳанд дар кишварҳои Аврупо бозӣ кунанд ё маблағҳои хеле бузург кор кунанд. Ва он кишварҳое, ки масалан футболистҳои мо метавонем ба кишвари Тоҷикистон ҷалб кунем, онҳо сатҳашон хуб бошад, барои тими Истиқлол ва ё тимҳои дигари Тоҷикистон кӯмак карда тавонад, на он ки барои таҷрибаобозӣ ё шабеҳи масалан аз лиги ғайри масалан ҳирфавӣ ба лиги Тоҷикистон биёянд, ки сатҳи тоҷики футболро хеле паст мекунад. Бояд мо футболистҳои ҳирфавӣ ва яъне ботаҷрибаро барои тими Тоҷикистон даъват кунем. Аз кишварҳои Гана дар чемпионати Тоҷикистон ҳоло Камерун ҳам хеле зиёд шудааст, бозигарони зиёд вориди мусобиқоти қаҳрамонии Тоҷикистон мешаванд. Шумо бозиҳоро гоҳ-гоҳ тамошо мекунед, сатҳи онҳоро дар чӣ гуна мебинед? Бештари футболистҳое, ки аз кишварҳои Африко ба Тоҷикистон мебиёянд, яъне ҳирфавитар нестанд. Унҷо дар лигаҳои бартари он кишваршон бозӣ накардаанд, шояд дар лиги ду ё сеи он кишваршон бозӣ кардаанд ва аз 10 то як дона мешавад аз он бозикуни хуб кашф кард. Ҳар бозикуне, ки ба Тоҷикистон меояд, ман ба назарам, сатҳи онҳо бо сатҳи футболбозони тоҷик баробар аст. Хуб, чӣ чизе буд, ки мо аз шумо напурсидем ва чиро шумо гуфтанӣ ҳастед? Суолҳои зиёд ва саволҳои хуб барои он пешниҳод кардед. Ташаккур мекунам, ки яъне ба дидори ман омадед. Умедворам, ки солҳои наздик футболи Тоҷикистон рушд кунад ва футболбозони беҳтарини Тоҷикистон дар кишварҳои Аврупо бозӣ кунанд ва тими миллии Тоҷикистонро мехоҳам дар Ҷоми ҷаҳон бибинам. Боқӣ Кова, ба шумо муваффақият мехоҳем. Хеле хурсанд ҳастем, ки шумо вақт ҷудо кардед ва аз як шаҳри дуре ба ин ҷо омадед, то бо мо ҳамсӯҳбат бошед. Хуб, ҳар чӣ ки аз дасти мо буд, ҳар суолҳое ки мо додем, шояд кам буданд, вале ба кадом савол шумо ҷавоб нагуфтед? Ба мухлисон гуфтани ҳастам, ки ҳама вақт, дар ҳама ҳолат, дар ҳама ҷабҳа бояд тими миллии кишварро, тимҳое ки Тоҷикистон дорад, ба онҳо мухлисӣ кунанд, чун мухлисои тоҷик хеле дар кишварҳои Осиё ном доранд ва ба ғайр аз футбол дар дигар намуди варзиш ҳама вақт мухлисони футбол ё мухлисони намудҳои дигар варзишро дастгирӣ мекунанд, варзишгаронро дастгирӣ мекунанд. Умедворам, ки ҳама вақт солиму бардам бошанд. Кова, ба шумо муваффақият мехоҳем. Бигзор, ки боз футболбозои дигар ҳам аз дигар кишварҳо ба Тоҷикистон ояд. Хеле хушҳол шудам, ки аз роҳи дур аз Тоҷикистон барои ман, барои он варзишгарон омадед. Барои футболбозон. Барои футболбозон.